ассалому алайкум тамошобинон ва ҳаводирони канали Libos TV. имрӯз ҳам дар бозори Корвонем 12 дарвоза 6 рияд барои шумо ҳами паплинои чи куртои паплини доинги тоза иро мо сёмка карда будем, тамом шидан, набо омадан. То размери чанда дорем? Ай чанд то чанда? 52 то 58 пуст метавонем ки занг бизанем. ина марҳамат пешошон санг задагиай, баъд поёнашон мехел кам санг доран, ранги дизайнер бори. Иё сангошон нағзай, санг Сваровски санг будастай бо ина тимболи духтаги тайёр, нақш 140 сомон буда. 140 сомон нақшон. ина касе ки метавона омада харидорӣ мекунад, касе омада наметавона занг мезанад. ина номерои телефон WhatsApp ҳастай. касе ки дар шаҳри Русия паплинои доинг суроғ кардем, доинга шумо медонед материали нағзай хубай якм сорта. шумо метавонед ки ба мо дар муроҷиат кунед. мо ҳамин чизора дастафка дорем тамоми ҷо, сар кардаги аями Узбекистон то Қирғизистон, Афғонистон, баъд та рафтаги Россия. ҳама ҳамин чизое ки шумо дар экран дидесен иё паплини доинган, духтаги тайёр, нашон 140 сомон. бо ҳамиё ҳастанд. иҷа оптови ахай каси оптови мегирад, я худаш маслиҳат мекунад. анаи тарафгиё ҳамаш 150 сомонанд. мега почадорам 10 сом қимата, ине ки почаш қатияй. инами моддадай ҳозираш дар материале ки чихеле ки савдогар худаш гап зад, и гапи савдогара мега ҳамин материалам беҳад хушрӯ мерава. баъд на ешам ҳам хеле санг задагиам, пешон санг задагиай, баъд инами пеш фақат поча қати 150 сомон. марҳамат бибинем. инаи расидкаи дигариш, анаи расидкаи дигариш, инаи дигар расидкаш, инаё расидкаи дигаришон. ҳамашон санг задагиам. хеле нестае ки яктафар ё ки чи не, ина ҳамаш глошда болои гулои калонда санг задагиай. ина метова агар шумо кунем. сангош Сваровски тоза 150 сомон. касе ки мехоҳа дастафка, тамоми шаҳрҳои Россия дастафка дорем. баъд шумо метавонед ки барвақттар занг бизанед, чиба ки ё тамом шиданаш мумкин аст. бо вақте ки оптом шумо заказ мекунед, бо арзонтар мешавад нархоша нисбати дигар ҷо. ина ҷоҷои оптови ҷо и расидкош ина ҳастанд дар иҷа. фақат касе ки бисёр харидора метавонад ки бия расидкаи дилхоҳи худша бигирад. инаиш бо навстар будааст. ами расидка ҳам дорем? миёван студент биё. вақти заказ кунед иҷози пака ҳастай барои ҳамон касе ки чӣ мекунад барвақттар чӣ кунад. иҷа хай мо чанд бора иҷа чиз равон кардем, масъалаи качествои материалош 100% клиент жалб намекунад. баъзе ҷода мо агар рӯй кунем клиентҳо жалб мекунад ки качество надора. неки иҷада чизош ина каси ина марҳамат бинед расидкоша, ина расидкошон, ина марҳамат. касе ки ҷела нишастай барвақттар заказ кунад. анамиш неки зуд ҳатинами дута расидка ки ҳаста. анамиш зуд ҳамаи расидкора обши уфтан. чанд расидка обши? 15 та расидка дора. айна ман чизе ки шуморо дар экран нишон додистам ҳамиё дани время ҳастанд. то размери чанда? 58 размера метавонед ки шумо заказ кунед. каси канал да обуна неста обуна шава. касе ки обуна шудаги як лайк мемонед, ҳамира як падилитса мекунед. боқи сарбаланд обод бошем. видеои ояндаи моро тамошо кунед. худоҳофиз.